дар суҳбат бо олимону донишмандон зиёд нишастаем ва панди зиёд ҳам гирифтаем. Аммо дар суҳбати устод Саидраҳмон Сулаймонов нишастан як кайфияти дигар дорад. Зеро суҳбат ҳамеша аз илм меравад, чун онҳо воқеан олими воқеӣ ҳастанд, олими пуркор ҳастанд, сермаҳсул ҳастанд. Дар як рӯз 16 соат нишаста кор мекунад, ин кори осон нест ва муболиға ҳам намешавад агар гӯем ки устод дар танҳоӣ кори қариб як институти таҳқиқотиро анҷом медиҳанд. Азбаски устод Саидраҳмон Сулаймонов бештар дар тарҷума ва навиштани луғатҳо сару кор доранд, дар ҷамъияти филологҳо ӯро ҳамчун тарҷумон, ҳамчун забоншинос, ҳамчун шарқшинос мешиносанд. Аммо дар ҷамъияти файласуфон мо ӯро ҳамчун файласуф мешиносем, чунки ӯ илми мантиқ ва илми фалсафаро воқеан хеле хуб медонад. Чун агар шахс илми фалсафа, илми мантиқро надонад, тарҷума кардани осори фалсафӣ ва осори мантиқӣ ба ӯ муяссар намешавад. Дар назди Институти фалсафа, сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқи ба номи Баҳоваддинови Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон маркази синошиносӣ қариб 20 сол боз фаъолият дорад. Дар ҳамин муддати қариб 20 сол устод Саидраҳмон Сулаймонов даҳҳо рисолаҳо ва китобҳои Ибни Синоро аз арабӣ ба тоҷикию русӣ тарҷума карданд. Ин кори осон нест. Дар баробари навиштани луғатҳои бисёрҷилда, ки заҳмати зиёдро талаб мекунаду кори осон нест, дар ҳамин соли гузашта устод Саидраҳмон Сулаймонов ду китоби Ибни Сино, яке китоби ҳайвон ва дигаре китоби наботро аз арабӣ ба забонҳои тоҷикиву русӣ тарҷума карда ва нашр карданд, ки ҳар кадоми инҳо қариб 1000 саҳифагӣ ҳаҷм доранд. Ин кори осон нест. Яъне 4 ҷилд китоб бо қариб 1000 саҳифагӣ. Дар баробари ин сол ба наздикӣ китоби луғати 3 ҷилдаи эшон баромад, ки ҳаҷми он ҳар як ҷилди он аз 1000 саҳифа ҳам зиёд аст. Яъне воқеан дар масъалаи ин ки устод зиёд кор мекунанду пуркор ҳастанд ҳеҷ шак, ҳеҷ шубҳае нест. Ва ҳамин тариқ устод Саидраҳмон Сулаймонов дар муаррифии фарҳанги ниёгони мо ва дар муаррифии чеҳраҳои шинохтаи форсу тоҷик, ки барҷастатарини онҳо Ибни Сино аст, саҳми зиёд гузоштааст. Яъне қариб аксари китобҳои Ибни Синоро чӣ фалсафӣ бошад, чӣ биологӣ бошад, чӣ тиббӣ бошад ва ғайра, устод Саидраҳмон Сулаймонов тарҷума карданд ёки бевосита дар тарҷумаи он иштирок карданд. Ва метавон гуфт, ки Ибни Синоро маҳз Саидраҳмон Сулаймонов ба ҷаҳониён, ба оламиён шиносонид. Аз ин рӯ метавон ӯро хато намекунем агар ӯро Синои сонӣ ном барем. Устод Саидраҳмон Сулаймонов ба синни мубораки 75 расидан, вақте инсон ба синни 75 мерасад ва ба пушташ нигоҳ мекунад, ки аз ӯ чӣ боқӣ мондааст, ва вақте мебинад, ки ҷилд китоб аз худ боқӣ гузоштааст, аз ин ифтихори зиёдтар дигар намешавад. Номаш дар таърих сабт аст ва мо ба устоди арҷуманд таманниёти онро дорем, ки бо бозувони рустамона умри саъдиёна бинанду дар рушди илм, дар тарҷума ва дар навиштани луғатҳо боз ҳам бештар саҳм гузоранд.